писар ва домоди Гул Шералӣ, вазири собиқи энергетика ва саноати Тоҷикистон, пас аз адои муҳлати ҷазо аз боздоштгоҳ озод шуданд. Мақомот Диловар Гулов ва Дилшод Нуруллузода писари домоди Гул Шералиро ҳафтаи гузашта ба майдавбошӣ айбдор карда ба ҳабси маъмурӣ гирифтанд. Як манбаъ дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе рӯзи 15 март ба Радиоозодӣ гуфт, писар ва домоди Гул Шералӣ соати 12 рӯзи панҷшанбе озод гардиданд. Манбаъ афзуд, Диловар Гулов ва Дилшод Нуруллузода муддати муайянкардаи додгоҳро паси панҷара сипарӣ намуданд. Аммо Саид Акрам Давлатшоев, ки аз ӯ ҳамчун ронандаи писари Гул Шералӣ ном бурда мешавад, ҳамчунон дар боздоштгоҳ қарор дорад ва баъди 10 рӯз озод хоҳад шуд. Раёсати умури дохилии шаҳр Душанбе рӯзи 13 март дар як итлояи расмии Гулов ва 12 нафар дигар, аз ҷумла Дилшод Нуруллузодаро ба майдавбошӣ айбдор кард. Мақомот гуфтанд, онҳоро субҳи барвақти 10 март барои нақзи тартибот ва итоат накардан ба маъмурони милиса дар тарабхонаи Галаксии шаҳри Душанбе боздошт ва ҳабс карданд. Аммо Гул Шералӣ гуфт, писару домодашро беасос ба ҳабс гирифтанд. ӯ афзуд, писару домодашро на дар тарабхона, балки баъди ҳозир шудани онҳо дар идораи полис маҳкам карданд. Гул Шералӣ аз соли 2013 бознишастааст ва дар як ширкати хусусӣ ба ҳайси мушовир кор мекунад.